салом алейкум тамошобинони азиз, подписчикои меҳрубон. Дар лаҳзаҳои охири соли 2025 боз як орзуи дига ман амалӣ кардам. бисёр апау хариш ма мотиватсия мепурсен дар ҳаёти ма. Дар ҳамин роҳи бизнеси ма фарзандони ма ҳама вақт мотиватсияи ма буданд. Лекин дар ана ҳамин соли 2026 ма тасмим гирифтам ки танҳо орзуҳои худма амалӣ мекунам. Фарзандома уже ҳамаи чира кардам ва яке аз орзуҳои ма беговая дорожка буд. саломатӣ ма мехоҳам ки дар ҷои аввал будонам. пештар дар саломатим оқа аҳамият намедодам. беҳад корҳои вазнин мекардам. ҳози боша аз баъдҳои витаминҳои компания истеъмол мекунам. диета мекунам бо болои спортивная зона дар хонам пулҳои фаберлик муҳайё кардам. чӣ хале ки шумо мебинед апау харо мумкин ин чизи ночиз боша, лекин ин $1000 меиста ва ҳама зиндагии ма бо тамоми пастиву баландиш ҳамаша ма ягон секрет надорам, видео мекунам ҳама расходи ма пули фаберликай. бениҳоят занҳои зиёд фаберлик дар кор омадагианд, муваффақ шудагӣ нестанд. ай сабаби оне ки сабр кардагӣ нестанд, наставникошона гӯш кардагӣ нестанд. ира уже ма ва гӯшҳои худам шунавидам ки мегӯянд мо 2 сол шид кор мекунем, мо чӣ хел пешравӣ кунем. Одами коргар дар 1 сол метавонад ки миллионер шавад. барои ҳамин кадоме ки шумо қати кор карда, шумо роҳи бизнеса наомӯхте, ай одамо ҳичи нашиден, удалид шуден, метавонен дар ватсапи ма муроҷиат кунен ва дар соли 2026 мо якҷоя орзуҳои ҳамдигармона амалӣ мегардонем.